дар Тоҷикистон лоиҳаи қонун дар бораи соҳибкории иҷтимоӣ таҳия мешавад, ки ҳадаф аз қабули он дастгирӣ ва рушди соҳибкории иҷтимоӣ унвон мешавад. моҳи сентябри соли 2023 таҳияи лоиҳаи қонун шурӯъ шуд. қарори шӯрои маҷлиси намояндагон оид ба ташкили гурӯҳи корӣ барои таҳияи қонун содир шуда, созмонҳои ҷамъиятӣ низ тибқи ин қарор ба гурӯҳи корӣ шомил гардиданд. зимни таҳияи лоиҳаи қонун таҷрибаи чанде аз кишварҳо ба мисли Молдова ва Қазоқистон мавриди омӯзиш қарор гирифтааст. вакил Ҷамшед Муртазозода, роҳбари гурӯҳи корӣ оид ба муҳимияти лоиҳаи қонун дар бораи соҳибкории иҷтимоӣ чунин мегӯяд: мо ҳоли масалан мафҳуми соҳибкории иҷтимоиро надорем, яъне ки дар назария вуҷуд дорад, дар масалан таҷрибаи санадҳо аллакай ин ва мақсади асосии пеш аз ҳама лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи соҳибкории иҷтимоӣ ҳам аз он иборат аст, ки мо тавонем ба ҳамин гардиши санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ чунин мафҳумро мо даронем. мо ягона давлат ҳастем, ки имрӯз қонуни соҳибкории иҷтимоиро дар лоиҳа дар шакли мукаммал пешниҳод кардем. агар таҷрибаи Россияро бинем, масалан Қазоқистонро бинем, Ӯзбекистонро ҳам бубинем, агар онҳо дар Қазоқистон дар кодекси соҳибкорӣ ин масъаларо баррасӣ мекунанд. ман бовари 100% дорам, ки қонун дар ин ё он шакл то моҳои октябр-ноябр бояд масалан шаклгирӣ кунад ва қабул шавад. қонун ба ҳалли масоили иҷтимоию иқтисодӣ нигаронида шудааст. аз ҷумла мушкилоти экологӣ, шуғлофарӣ барои қишри аз ҷиҳати иҷтимоӣ осебпазир ва ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор. дар қонун гурӯҳҳои аз ҷиҳати иҷтимоӣ осебпазири аҳолӣ онҳои ном бурда шудаанд, ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор дошта дар мутобиқшавии иҷтимоӣ душворӣ мекашанд ва ба кӯмаки дигарон эҳтиёҷ доранд. аз ҷумла маъюбон, ятимон, кӯдакони нуқсони инкишофи равонию ҷисмонӣ дошта, бекорони расмӣ, нафақахӯрон ва шахсоне ки то синни нафақаашон 2 сол боқӣ мондааст, ноболиғоне ки дар муҳити аз ҷиҳати иҷтимоӣ хатарнок қарор доранд, шахсоне ки саробонашонро аз даст додаанд ва манбаи даромад надоранд, шахсоне ки ҷои истиқомати доимӣ надоранд, шахсони бешаҳрванд, шахсони гирифтори ихтилоли равонӣ, шахсони гирифтори вируси норасоии масмумияти одам ва бемории сил, беморони гепатит ва саратон, шахсоне ки қурбони истисмори меҳнатӣ ва ё шаҳвонӣ гардиданд, шахсоне ки аз офатҳои табиӣ, иқлимӣ, экологӣ, ҳолатҳои фавқулода ва амалиёти низомӣ зарар дидаанд, модарони ноболиғи танҳо ки кӯдак доранд ва ё ҳомиладор ҳастанд, оилаҳое ки зиёда аз 5 фарзанди ноболиғ доранд, гурезагон ва оварагони дохилӣ, қурбониёни савдои одамон ва ғуломӣ, аъзои оилаи муҳоҷирони меҳнатӣ ки берун аз Тоҷикистон қарор доранд ва ба оилаҳои худ кӯмаки моддӣ намерасонанд, шахсоне ки аз ҳама гуна шаклҳои зӯроварӣ ва ё табъиз зарар дидаанд, шахсоне ки аз адои ҷазо аз муассисаҳои ислоҳӣ ё ҷойҳои табобатӣ иҷборӣ раҳо шудаанд, шахсоне ки дар шароити душворӣ зиндагӣ қарор доранд ва ба сарпаноҳи муваққатӣ ниёз доранд. дар Тоҷикистон агарчи амалан қонун дар бораи соҳибкории иҷтимоӣ вуҷуд надорад, вале унсурҳои соҳибкорӣ дида мешаванд ва бархе аз созмонҳои ҷамъиятӣ ба шакли онро амалӣ мекунанд. ташкилоти ҷамъиятии ирода бо кӯдакони мушкилоти рушди зеҳнӣ дошта ва гирифтори аутизм кор мекунад ва дар назди ташкилот қаҳвахонаи дар як замин ва студияи Ман тавоноро таъсис додааст, ки яке аз намунаҳои соҳибкории иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ба шумор меравад. мақсади қаҳвахонаи дар як замин дастгирӣ ва рушди тифлон ва ҷавонони дорои мушкилоти рушди зеҳнӣ ва аутизм аст. ташкилоти ҷамъиятии Корвони умед, ки як самти фаъолияташ ҳифзи занони хушунати хонаводагидида аст, қаҳвахонаи иҷтимоии Чатро таъсис додааст. дар ин қаҳвахона занони ҷабрдида, махсусан онҳое ки хушунати хонаводагӣ мебинанд, омӯзиш ва ба кор ҷалб мешаванд. умедворем маълумот бароятон муфид буд. гузоштани лайк ва навиштани шарҳро фаромӯш насозед.